ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, боз дар имзо навор як чанал мошинои нав рӯӣ кардам ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон мошинои аз тоҷикистон буда ва аз территорияи Москва буда. агар шумо дар чунин мошиниҳои фурӯшӣ хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, ягон аппарат, чизе ки шумо махали барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумот шуда дар WhatsApp, имо, экран буда рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор ҳастаи мошинои қабул кардем ки рӯй кардан. дӯстони азиз, BMW F10 солои навш ҳастаи ВАЗ 2107 бо нархҳои арзон, тангенои мусофиркаш ҳастаи Daewoo Nexi, Opel Astra F дар кузови седан состоянии зур, хоб грузовой газ 53, яъне ки самосвал, Toyota Corolla, Toyota Avalon, Opel Vectra A ва дӯстони азиз сечкаҳои объёмӣ ва простое ки хеле мошино қабул кардем. ва шумо магарам хайре бошад, маромад дар рақамҳои экранбуда рӯй кунем, WhatsApp мо реклама мекунем. курси имрӯзи 119 сомону 50 дирам. навор асар мекунем, маромад рафтем. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla 1 бадрон ки срочнаи соли 26-2005 сол 34 бензини холӣ, объём мотор 1.5 литра, коробкаш автоматаи сайсари мошин бадрон чотка. мошин ҳуҷҷат дорад, хадавои нав, чашкаҳош соз, аккумулятор пачка дӯстони азиз, хоб 4 дискаи дига дӯстони азиз, хеле светои сафедае. мошина мега нархш 75 000 сомон аст, бо муомила ам дорад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Клуб ва али шава мешавад ба ягон мерседесои, мақсад ки сечкаҳои коробкаш автомат бошад, болоиш дӯстони азиз пула метавад агар ки сечкаи шумо соз бошад. тоқа алиш ба мерседесои коробкаи автомат ва мошин дар шаҳри Клуба сумаки нархаш 75 000 бо муомила ам дорад дӯстони азиз ва рақамошон 918 рақамҳои дастӣ кор мекунад ва дар рақамошон WhatsApp ам доранд. ягон саволои иловагӣ, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар оиди ҳамин Corolla фаҳмида рақамҳода занг занен, кор мекунад, метавонед маълумотша гирем. мошин ҳам алиши, ҳам фурӯшӣ, срочна маромад занг занед. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi аст бадрон ки светои сафед, соли бори 6-1995, сӯишфурӯши газ бензин, мотор 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин мекард, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бадрон камтара каме ки хали краскаш кодр, яъне ки камтар яде ҷош лакош сӯхтаи аст, мақсад ки фора мекунен, ахӯй намекунен. дига ҳама ҷош мега 100% ҳуҷҷат дорад, балон мега 80%, хадавой мега созае. мошин мега дастрошна мега фурӯхта мешавад бо нархи 13500 сомонӣ мега, боз камтар муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Норак. дӯстони азиз, дар шаҳри Норак нархи 13500 бо муомила дорад. парамои рақамҳои TCL соҳиб шуда ки дар рақамҳошон WhatsApp ам дорад, ҳам рақамҳошон кор мекунад. камтар ҳамин краскаша дига ваҷош 100% салон тозак, 4 диска, балони 80%, мошин мега чотка. хоҳен дар WhatsApp шумо занг занед, хоҳен дар рақамҳошон дӯстони азиз маълумотои бештарша гиред, маромад срочнай бо муомила дорад. хоб дӯстони азиз, шумо дом агар ҳамхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад дӯстони азиз сурат маълумот шуда дар рақамҳои 885 12 20 WhatsApp имо дора, маромад рӯй кунем, мо реклама мекунем. лайкотона фаромӯш накунед, гузорем ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст бадрон ки тангени фурӯшӣ, маъне ки мусофиркаш танген, соли бори 6-2006 сол сӯишфурӯш гази холия. мотор дӯстони азиз простой аст, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дӯстони азиз 4 та балон мега нав аст, камтар нарӯшка кор дорад дӯстони азиз, номерош транзит ае. нархи мошина мега 11 000 мега, бо камтар муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз. парамои рақамҳои мегафони соҳиб шуда дар рақамҳошон WhatsApp доранд. балон нав, номеро транзит дӯстони азиз, камтар нарӯшка кор дорад, дига маҷош 100% гази холия. 2006 сол, соли танген мусофиркаш. хоб парамои рақамҳошон аст, маромад занг занед, бештар маълумотша аз рақамҳошон гирем, бо савдо дӯстони азиз. ва ногуфтанам ки шумо аз кадом маркаи мошин ки дар коре, мақсад ки шумо мехаред, дар комментари мо нависед, мо дар видеои оянда аз фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем. агар шумо ягон чизи фурӯшӣ дошта бошед, маромад рақамҳои мо дар аввали видео аст, ахираш 20 WhatsApp дора, метавонед рӯй кунед, мо реклама мекунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст бадрон ки дар кузови седан светои вишневӣ.
соли барои 6-1994 суишфуриш газ бензин мотори 6 литр коробка механикаи мушӣ мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мушӣ мегӯяд мақсад ки сайсияни зура ягон дард надорад. 4 та баллон мегӯяд 70% сун азиз. Салоншо мегӯяд бен ёяд мегӯяд тоза мегӯяд 90 сун азиз. ҳуҷҷатош буд-шудагӣ хадавои навкадагӣ кафидагӣ пусидагӣ мегӯяд варид мегӯяд надорад. мошинча мегӯяд чотка мақсад ки фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. хоб сун азиз нархи мошина мегӯяд 35 000 мегӯем бо муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб ва вариантҳои алиша ягон асраҷи соз боша мегӯяд алиш мешавад сун азиз бо мақсад ки болоиш маслиҳат мекунем. Асраҷи соз боша болоиш мегӯяд сума метавонад ё ки ягон мерседеси соз боша ё асраҷи ё ки мерседес алиш меша болоиш сум метавонем. мошин дар шаҳри Кӯлоб сун азиз 35 дискош рамашка мошинча чотка сидани тозаак. хоб якумаш рақамҳои TCL дастии ахираш 58 дуюмаш рақамҳои Вавилон дастии ахираш 29 WhatsApp дорад. метавонед ки аз ин ду рақамҳо маълумотоша гирен. хай маълумотоша шумо дар фаҳмонда бо агар ягон душа ки нафаҳмида бошед шумо дар ҳамин рақамҳошон занг занен шумо да ҳамаша фаҳмонда метиҳанд. марҳамат агар шумо ягон чизи реклама дошта бошед барои фурӯхтан рақамҳои мо барои реклама кардан 885 1225 WhatsApp дорад. марҳамат рои реклама мекунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. гурзавои газ 53 асабадрон ки самосвал сун азиз ҳам алиши ҳам сумакӣ соли барои 6-1990 сун азиз. мошин мегӯяд ҳуҷҷат дорад. баллонош мегӯяд 80%, аккумулятораш 5 сун азиз ва нархи мошин сумакӣ 40 000 аст ва бу арзон мешавад ва алиша мешавад ба ягон сун азиз мақсад ки МТЗ 82 сун азиз ё ки ба ягон яъне ки чорво яъне ки молкати алиш мешавад. хоб вариантоша гуфтага МТЗ 82 ё ки ба ягон мол ё ки чорво ам хел чока алиш мешавад. мошин дар ноҳияи рашта 40 000 сомон аст муомила дорад. парамои рақамҳои мегафони соҳибшона кор мекунад дар рақамҳошон WhatsApp дорад. соли мошин 90 сун азиз ҳай суишвори шахто метавонем мошинча мегӯяд чотка хеле ки дасти як удомна гаштесай. марҳамат кадом то ки на мисол мол дорем ба мол алиш кадом метавонем ягон мақсад МТЗ 82 боша яъне ки алиш мешавад. бо хай ягон варианти дига агар хубам боша метавонед дар ҳамин рақамҳошо пешкаш кунен. рақамҳошон ҳам WhatsApp ҳам парамои кор мекунад. марҳамат занг занен. дӯстон азиз аз шумо хоҳиш ки я лайкира фаромӯш накунед гузоред ва агар имконият бошад силкаи навори моро дар WhatsApp имо TikTok Telegram дига сайтҳо падилшаш кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107 бадрон ки срочная сайсайнои соз соли барои 6-2000 сол аст ки суишфуриш газ бензин мотори 6 литр коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин тоқа дорони шарда гаштага ва нархшам арзон аст срочная. ҳуҷҷатҳои мошин буд-шудагӣ баллонош мегӯяд навай хадавоишам хай мақсад ки кадан наркор аст хадавоиш қасоз нест мега соҳибшон хова алиши мешавад ба ягон некси ё ки ягон мақсад ки ягон некси ҳам боша болоиш сум метавонем ва сумакӣ бадон нархи ҳамин мошин 8800 сомон аст азиз камтар муомила мешавад бисёр не. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Гулбота сун азиз. якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 81 кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои Вавилон дастии ахираш 50 WhatsApp дорад. мошинча мегӯяд чотка хеле ки дар дасти як удамда гаштесай. сумаки 8800 сомонӣ бо муомила дорад дӯстон азиз ва алиши ба ягон некси боша мегӯяд болоиш мегӯяд сум метавонед. мошин дар шаҳри Душанбе дар Гулбота. дута рақамҳошо кадом то ки мехаред ки алиш мекунед марҳамат варианти худтона пешниҳод кунед. солиш 2000 аст нархшам бениҳоят арзон аст. марҳамат занг занед. ва дӯстон азиз мо хона замин квартира мошин ягон техника чизе ки боша мо реклама мекунем. барои реклама кардан мақсад ки шумо сурат маълумотшо дар WhatsApp экран буда яъне ки дар аввали видео буд ё ки бо мегӯм рақами мо 885 1225 кадоми шумо ки мақсад ки мефурӯшед ягон чиз марҳамат рои реклама мекунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. BMW F10 ҳаста бадрон ки срочная сайстаниёи зури бад мошини тоза соли барои 6-2012 сол суишфуриш бензини холӣ объем мотораш 2.8 литр коробка автоматай сайсани мошин мегӯяд беҳтарин мошин кам гаштага бениҳоят мегӯяд тоза бо вариантҳои алиша дорад ишам алиша мегӯем. мошин хай кондитсионер электропакет мақсад ки мултиро ҳамаи намуд мақсад комфорта дорад. мошин мегӯяд бениҳоят мегӯяд мақсад ки зура ва моторшам простоя тоқа мегӯяд бензини холия. мошин бе ягон камбуди номерош транзит. нархи мошина мегӯяд сумаки 170 мегӯяд бо муомила мешавад ва алиши мешавад ба ягон
Lexus 350 ёки ба ягон мақсади BMW X5 кати. Ами хел тоқа ду мошин кати. Ёки Lexus 350 ёки ба ягон BMW X5 мегад алиш мешад мақсад ки ами хел варианта пешниҳод кунед. Мошин дар шаҳри Хуҷанди Бӯстонӣ. Якумаш рақамҳои Тоҷикистон ахираш 54 Вавилон, дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 29 WhatsApp доранд. Кадоми шумо ки сумақ ки мекард 170 000 сомони аст бо муомилаи хубам мешавад ва алиши гуфтум дар мақсад ки наинҷа бухтон маълумотша мегирем. Мошин дар шаҳри Хуҷанди Бӯстонӣ бенёяд мегад тозакай ҳамаи намуд мақсад ки комфорта дорад. хоб ягон маълумотша агар нафаҳмида бошад агар шумо марама занг занед бештар маълумотша аз рақамҳо гиред. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Toyota Avalon аст бадронги светои сафед срочна. Соли буревишаш 2006 сол сӯзишаш бензин, мотори 3.5 литр, коробка автомат, сайзистани мошин мегад. Ҳолати хуби техникӣ дар дӯстони азиз. Ҳуҷҷат танировка мегад 9 моҳи дига кондитсионер электропакет, кошни салон. Нархи мошин мегад 75 000 сомони аст бо муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Toyota Avalon 2006 сол аст бадрони азиз, бисёр не камтар муомила мешавад. хоб рақамҳои мегафони соҳибшунаи мошин дар шаҳри Душанбе кадоми шумо ки мехаред занг занед бештар маълумотша аз ҳамин рақамҳо гирен ва шумо агар мошини фурӯшӣ хона, замин, квартира, ягон техника, аппарат, ягон маҳсулот, ягон мевагӣ, ягон гову мол чизе ки барои реклама кардан боша марама рақамҳои мо WhatsApp мо 885 12 20 20 WhatsApp имо дора марама чизе ки реклама мекунен рӯй фурӯшда мемонем. Мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ аст бадорон ки Mercedes-Benz C-Class C-ка элегант полобъёмни. Соли буревишаш 1995 сӯзишфурӯш газ бензин, мотори 1.8 литр, коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. Мошин мегад соза элегантаи объёмни кардагане ки поли худ мегад объёмни кардагае ва мегад мақсад ки газам дорад, гази радчорам дорад. Мошин мегад ҳардаш кор мекунад. хоб элегантаи объёмни кардаги мотор мегад созай, коробка мегад созай, хадавоишам мегад созай. Вапша мегад пӯшидаги хеле чизо надорад. Мегад соҳибшон дӯстони азиз хай бухто маълумотша мегирад ва инчунин 4 та дига электропакет инчунин люкам дорад бо центразамока мошин мегад хулоса созай. Нархи мошина мегад 39 000 мегад соҳибшон бо камтар муомила мешавад. Бисёр не камтар муомила мешавад. 39 000 камтар муомила мешавад. мошин дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз. Центразамок, люк, электропакет, газ ҳамаш 100% дӯстони азиз. хоб ин рақамошон аст билайна кор мекунад. дар рақамошон WhatsApp ҳам аст бо ягон маълумоти дига боша агар бо ҳамин соҳибшон мегиред. дӯстони азиз шумо да аз кадом маркаи мошин ки лозима дар комментари мо маркаи мошин нависед. мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ба шумо видео карда пешкаш мекунем. шумо мақсад дастгирии лайкотона фаромӯш накунед албатта гузоред. Мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A бадрони ки светои кабуд срочна. соли бароишаш мегад 1998 ҳамин хел маълумотро соҳибаш наиста. Мумкин ки рост боша, мумкин намедонам. 98 сол соҳибаш маълумотша навистиам пешкаш кардиам. сӯзишфурӯш газ бензин, мотори 1.6 литр трамбилар дӯстони азиз, коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникаи қарор мошин мегад на зури зур на бе ҳолати миёна дӯстони азиз. каптар лакаш хеле сӯхтагӣ дорад болои капоташ хеле мошин дига созае. Мотор созае. хоб калпак дӯстони азиз дискои прастои балошам ҳолати кория дӯстони азиз. нархи мошин 17500 сомони аст мегад соҳибшон бо агар харидори аниқ бошад муомила мекунем. мошин ча мегад созае. чихол пихол дорад ҳамаш кор мекунад. хоб нархи мошин 17500 муомилаш дар назди капоти мошин ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Клуб. хоб кадоми шумо ки мехарем бо занг занем бештар маълумоташа аз рақамҳои вавилони поёмода гирем. дӯстони азиз сумкати бо арзон мешавад занг занед. ва шумо да мақсад ки мошин, хона, замин, квартира чизе ки барои реклама кардан боша марамат рӯй кунем мо реклама мекунем. аз шумо хоҳиш ки лайкора фаромӯш накунед. гузорам дӯстони азиз ва чӣ мошине ки мехаред дар комментари нависед мо пешкаш мекунем. ва ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.